дар толори маҷлисгоҳи UFC миёни мураббиёни риштаи санъати муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбии тоҷикистон дарсҳои омӯзишӣ гузаронида шуд. ба ҳайси коршинос раиси Федератсияи санъати муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбии Ҳиндустон ҳам ба таври амалӣ ва ҳам назариявӣ аз нозикиҳои ин риштаи варзиш ба доварони тоҷик дарс гуфт. Қаблан ба хотири таҷриба касб намудани доварони кишвар, Федератсияи таҷмаф мутахассисони соҳаи варзишро аз Федератсияи Россия, Қазоқистон, Амрико ва дигар кишварҳо ба Тоҷикистон даъват намудааст. Junior above 18 below 21 youth under 18 то кунун ду довари дараҷаи байналмилалӣ ба Олег Гришин ва Алишер Каримов мансуб аст ки доираи маҳорати эшон мутахассиси кишвари Ҳиндустон чунин ибрози ақида дорад. The more you learn, the better, the more you improve. Experience counts a lot, and wishing them all a good luck. They are quite enthusiastic people, and again thankful to Oleg, Karim and the other interpreter. They are doing an extremely good work with me because language is again a big barrier. You all can understand, but it's good as they can help me because they are already qualified officials in IMMAF, and with their help and support, even the task of mine has become much more easy. ин навбат масъулони соҳа ба хотири мукаммал намудани ин ҳайат якчанд доварони навтаҷрибаро ба сафи доварон ҳамроҳ намуд. Аз се қисм иборат будани низомномаҳои мусобиқа барои наврасон, ҷавонон ва калонсолон дар алоҳидагӣ қоидаҳои худро талаб мекунад. Мунтазам ворид гардидани тағйиру иловаҳо дар муҳорибаҳо ё мехта Федератсияи таҷмафро водор месозад, то мутахассисонро пайваста даъват намояд. пӯшида нест ки кори Федератсияи таҷмаф барои дигар федератсияҳои ҷаҳонӣ намунаи ибрат аст. Зеро чандсолаи охир аз рӯи номинатсияи беҳтарин катмен, беҳтарин назорати допингӣ ва беҳтарин федератсия ба Федератсияи таҷмаф дода мешавад.